тамошобинони азиз, имрӯз мехоҳам якта бо новинкаи компания Faberlic барои шумо тавсия диҳам. Як намуд пластил барои чашм 5 дона дорад дар упаковкаш. бефарагии чашма, сиёҳии чашма, камтар бо маршинаҳо, агар мелки маршина боша ваям ҳавор мекуна. хулоса барои чашм аҷоибот фоида дора. Ранги пластиле ки барои поча ҳастку, инам ҳамон хелияй, мегири сразу гарм мешава. мегире шумо просто дароз мекашен, уже бине ман ҳуи кадам гарм шидай уже. Дар болои чашмотон мемоне, инам хеайми мубайнакаш чизи удобни кадагиян. Дар гӯшакотон меандозе, дар болои чашмотон мемоне, 20 минут меисте. Баъди 20 минут мегире мепартои. Ино одноразовиян. чашмои шумо ҳам дам мегира, ҳам ҷои асосии одам, ҳами чашмай бечашмо ҳеҷ касе. Артикулуш 910-105 пушаймон намешен. аҷоибот, хушрӯ, фасон, уже ман якташа истифода бурдум.